салом, фирдавси хурсанда ва ин пешниҳоди телевизиони футбол аст. Антуан Гризман ба қавле ногаҳон ба Барселона гузашт, аммо ҳанӯз нафаси осуда накашидааст. баъди амалӣ шудани ин трансфер чанд сухани дигар ногуфта мондааст. Якум ин ки ҳанӯз моҷарои гузариши Гризман тамом нашудааст. баръакс, аз рӯи қаҳрамони ҷаҳон ду даста бо ҳам даст ба гиребон шудаанд. Атлетико иддао мекунад ки Барселона ба таври ғайриқонунӣ футболбози фаронсавиро ба сафаш гаравидааст ва бояд 80 миллиони дигар пардохт кунад. гап сари ин ки каталониҳо бо Антуан ҳанӯз моҳи март қабл аз бозии Ювентус ва Атлетико ки бо шикасти бузурги дастаи шаҳри Мадрид хотима ёфт гуфтушунид кардаанд. ин тарзи коргузорӣ, яъне бевосита бо бозингар гапзанон кардан комилан мамнӯъ аст. аз сӯи дигар маслиҳатро барвақт ки карданд бояд 200 миллион пардохт кунанд. агар Барселона ба хубӣ ин маблағро пардохт накунад, оқибати хуб надорад, ба қавле вазбин меғалтад. он вақт кор ба додгоҳ кашида мешавад. айби онҳо собит гардад, аз иштирок дар мусобиқаҳои аврупоӣ, яъне Лигаи чемпионҳо маҳрум мегарданд. Антуан Гризман аз оқибати кор нигарон ва аз мавқеи дастаи собиқи худ озурда шуда гуфтааст ки дар Мадрид ноҷавонмардона рафтор мекунанд. Златан Ибрагимовичро дар мавриди бозгашташ ба Аякс суол доданд. деви футбол дар ин масъала чӣ назар дорад? ӯ гуфтааст ки ман одатан аз дастае ки рафтам дигар бар намегардам. баъди хотимаи карьераам шояд баргардам, аммо ба сифати директори генералӣ, чун ман ҳам метавонам он кореро ки дигарон дар он ҷо карда истоданд. Ибра аз амстердамиҳо интиқодгар ё чизи дигар намедонам, аммо ҳамин суханҳоро гуфт. пешниҳоди нави Барселона ба ПСЖ дар мавриди гузариши Неймар ба Барселона. ин дар ҳолест ки Неймар мисли кӯдак мегиряд ва барои домони ПСЖро раҳо кардан талош мекунад. раҳбарияти бошгоҳи каталонӣ барои Неймарро ба даста овардан маблағи кофӣ надорад. аз ин рӯ пешниҳод кардааст ки Каутиньоро қурбони ин трансфер созад, яъне Каутиньоро бе ягон маблағи зиёдӣ бар ивази Неймар ба ПСЖ бидиҳад. ягон хел пулмули дигар нест, танҳо бартери ҳақиқӣ. Носир Алхалифӣ барои фикр кардан вақт гирифт. шояд ягона роҳи Неймарро ба барс овардан ҳамин бошад, дигар ягон роҳ нест. Зайниддин Зидан то ҳол барои ҳамватани худро ба Мадрид овардан талош мекунад. дирӯз дар расонаҳои иттилоотии хориҷӣ маводе нашр гардид ки гӯё Зидан ба идораи бошгоҳи Парижӣ дар мавриди гузариши Мбаппе ба Реал робита кард. беҳтарин бозингари ПСЖ низ дар ин трансфер бетараф нест. агар гуфтушунидҳо хуб хотима ёбад, пас Мбапперо бо либосҳои сафед дар майдон хоҳем дид. Атлетико Мадрид талоши Хамесро аз Реал харидан дорад ва кордонон аллакай гуфтанд ки ин трансфер шояд рӯзҳои наздик амалӣ бишавад. дар охир як хабари зур дорем ки шояд ба иззати нафси мухлисони Месси бирасем. инро ман нагуфтам, чун бо хоҳиши мухлисон чанд навар барои мухлисони Месси аллакай тайёрам кардем. ҳамакнун навбати Роналду расид. Жозе Маурино гуфт ки агар дастаи Португалияро ба Копа Америка даъват мекарданд, Роналдо ҳатман пеш аз Месси чемпион мешуд, чун Роналду воқеан қудрати ба танҳои чемпионшавиро дорад, гуфтааст Жозе Маурино. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.